يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадин ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани пирожни ирискаро барои шумо пешкаш мекунам. песочния беҳад бамазза ҳай ба мо дар корай. ҳозираш дама 1 стакан орд гирифтагим, боқӣ монда ки нарасид бо ҳамроҳ мекунам. дар инҷа 400 грамм маргарин ва 1 пачка разрихлители 15 грамма 18 грамма фарқ надорад. духтарам 1 пачка разрихлетил ҳамроҳ кунед. ҳозир маргарине ки ман истифода бурдистам духтаро, фоизиш баланда. шумо дар и ҳамин рецепти ириска пешина видеодам гуфтагӣ будам. 1 та маргарини 60% ҳамроҳ кунед, 1 та маргарини 70%. ҳозир иҷа ман ҳамаш 70%. слишкоми бад резонак мешава ҳамин маргарини ман истифода бурдистам. шумо 1 та 60% гиред. мисол дар Тоҷикистон бошед, хазяюшка, анами хазяюшка 60%. 1 та 60% хазяюшка гирена, 1 та шедрая лета. Нами ҳар душ 400 грамм меша дар ҳамин рецепт. Расия дам бошен танҳои ҳамон маргаринда навистагие. Ба 1 дона тухми дига ҳамроҳ када хамирмонам мешурем. 1 дона тухм дорад духтаро, 400 грамм маргарин, 1 пачка разрихлетил орд, шакар, сахарни пудра, ягон чи дар дарунаш дигар надорад духтаро. қаймоқ, сметана надорад. фақат ами 3-4 маҳсулот қати 1 пирожни бамаза ба баракат мешава. пушти лизда орд мепошен, бад танак мекунем. дар духовка дар ҳарорати 210 градус мепаза. баланди бадам накунем, пасти бадам намонед. дар мобайни духовка мепаземша. агар ки маргаринтон ҳамин ба ранги ма фоизиш баланд боша, и мешкана духтаро. ҳами нозук меша, ҳами қин меша ки иҷада ма ифтор шудеста буд. занг задан аз хонаи хуштоманам ки ифтор биёен. баъд ҳамура саросима 1 соат вақт мондаги буд. дар 1 соат ма ҳамира тайёр кардам духтаро. эйси пухтестам, эйси кремша бинен осонай тайёр куниш. 1 қити варёнкара бо ҳамроҳи 400 грамм скушони молоко буд. ба миксер лат задам. намихел тайёр мондам. аялгулав пухтестам коржурами 3 корж мешава духтаро. лекин маскаи ма фоизиш баланд буд, камтар ғамам дод вақти гирифтанда мешканай ма, барои ки беҳад резонак шудаге. барои ҳамин ма фақат 1 пачка хазяюшка ҳамроҳ мекардам. баъд шедрая лета бори маргаринои 70%. халида намешкана. аи шикаст, амихе ғамам дод, айсоби маскаи ма фоизиш беҳад баланд буд. агар ки вақт набуд, ман нарафтам нагирифтам 1 та маскаи хазяюшка. вақти шумо тайёр кардани шуден, ҳатман 1 хазяюшка, 1 шедрая лета гирен барои тайёр кардан, ки анамихел ранги ма аз об накашаен. ҳамин ам мешава духтаро, просто камтар инам мешкана, ғам метия. инам хел ма крем кардам, 3 қабата болои ҳам хел крем карда буридам тайёр. лекин иқати вообще тез питаца мекунам, хел резонакай тези бад тайёр шудам. бурдум алакай ифторда питаца кадаги буд. ранге ки саҳар кардам ҳам хел тайёр шуда, ҳисоби ки маргариниш фоизиш баланд буд. ана фоизи пастора мепази хушрӯ намешканаву, лекин места 3-4 соат питаца мекуна, бад мебринша. ира ма бридестам ку ҳами хел мягкия рехтестай, лекин аҷоибот ба мазза шуд, камтар ғамам дод. ана духтаро конференсия рафтагима кам дар шумо да маълумот метим бинен. занакҳои калонсол дар ин ширкат кор кардистиям, бовар мекунед чӣ қадр ширкати атомӣ номери 1 дар ҷаҳон маҳсулотша кадом мида тавсия медиҳед, пушаймон намешавед духтаро. ҳама муваффақ шудаге шуморо ҳам метонед. ин кор барои нағзиш дар чие ки дар хона нишаста вақти зиёд намегира, расходи зиёд надора. дар 6 моҳ 1 бор духтаро харид мекунед. бовар кунед бисёр пул вложений намекунед. 1 бор 200 сомон да харид мекунед, як структура месозен, командатона калон кардам хел меравед, маошҳои баланда меброен. инҷа ҳама занако муваффақ шудан, кор кардистиян, шуморо ҳам метонен. кори нест ки натонен. ҳамин любой одам аз худаш вобастагӣ дора. вақте кӯшиш кард, ғайрат кард, пулҳои баланд меброяд. дар ин ширкат танҳо 2 одам мебёрен духтаро. 2 одами шумо боз одам мебирам, структура калон мешавад, шумо маошда меброен. вақте маошда биромаден, плюси вай бонус дора, ҳам хел
тӯҳфа бисёр аз ҷониби ширкат шумода дода мешавад. ҳатто маҳсулотҳои босифатча тӯҳфа метия. Барои ҳамун иҷа маҳсулоте дора ки витаминҳои номери 1 дар ҷаҳонай. Потому что любой сетевой маркетинг или маркетинг в целом создает общество, семью. И вы молодцы. Среди вас и домохозяйки, и деловые женщины, и медийные личности, я знаю, блогеры. Поэтому браво, продолжайте в том же духе, не сдавайтесь. У компании Atomy очень хорошее будущее. شرکت اتمی دارای 4 سرتیفیکات مهمی بین‌المللی است که یکی از آن سرتیفیکات حلال به حساب می‌رود. زنی که ما حاضر روی صحنه می‌خوانیم از محصولات‌های شرکت اتمی استفاده بردن. این کس اپای عزیز ما اپای انارگل شمسلویeva میباشند. دعوت می‌کنیم. На самом деле продукция компании Atomy имеет 4 сертификата, один из которых сертификат халяль, что для нас с вами очень важно. Женщина, которую мы приглашаем на сцену, использует продукцию компании Atomy для своего здоровья. Шамсоллоева Аноргуль. مادران، خواهران، مهمانان عزیز، همه‌تون را خوش آمدید. روزه و نماز ما به درگاهش قبول گردد. و بعدا از همه شما خواهش میکنم که از سببی که ما به زمانه باید مادرانی زنانی پیشتر با مرور زمان یک دویت با همین روانه باشیم و از شما من طلب میکنم خواهش میکنم برآمد خودم را با زبان روسی بیان کنم که در اینجا مهمانان محترم از کره حضور دارند. Уважаемые представители компании Atomy, добрый день! Для меня большая честь быть частью компании Atomy. Я хочу поделиться с вами своим использованием продукции, а именно хемохем из прилини. Я действительно чувствую улучшение в своем здоровье, становлюсь более энергичной и бодрой. Продукция компании оказывает положительное влияние. Я лично ощутила на себе все ее преимущества. Я продолжаю использовать эти продукты, и хотя я уже заметила положительные изменения, вскоре они у меня закончатся. К сожалению, я не могу приобрести их в ближайшее время, и мне предстоит ожидать целый месяц, пока не появится возможность пополнить запасы. Это вызывает у меня некоторое беспокойство, так как я ощущаю, насколько эти продукты важны для моего здоровья. Я зарегистрирована в компании и очень хочу развивать структуру, делясь этими замечательными продуктами с другими людьми. Однако сталкиваюсь с трудностью. Большинство моих знакомых не верят в возможности компании, так как Atomy еще не зарегистрирована официально в Таджикистане. Это создает препятствия для людей, которые бы хотели присоединиться, но не уверены. духтаро кадоми хоҳиши кор кардан дора номерои апай шаҳлода нависена дар рӯи экранай шумоам кор кунед. наставники беҳтарине ки шуморо ёрдам метия ҳамроҳи худаш группаша пеш мебара. муроҷиат кунед. раҳмати калон барои ҳаматон дӯстони азиз, подписчикои нав, подписчикои пешина. раҳмат барои дастгирӣ, барои лайкҳо дидестама. ҳазор раҳмат ки заҳмат кашида шумо дастгирӣ мекунед. барои шумо ман видеоҳои нав ба нав тез кунам. мегум кӯшиш кардистам дар ҳамин рамазонӣ як мотиватсия шава. иҷода боз омадем ҳавли да ош кардистем. оши алови чихе ба маззаи дар ҳамин рамазон бо духтаро ҳам садақа мекунем. духтаро нияти мо садақа буд дар вай кунем. оши бисёр кунем, садақа кунем. духтаро дар ин моҳи шарифи рамазон худованд қабул гардона садақаҳомона ва рӯзаву ибодатҳомона ба даргоҳш қабул гардона. қувватия ба ҳар як муъмину мусулмон худованд чӣ орзуе ки мекунанд ба даргоҳш қабул гардона. дар ин моҳи муборак зикр мекунем, дуо мекунем, ҳамаша худованд қабул мегардона. дар иҷа аввал равғана ширин кардем. баъд ами 3 чакра намакоб меандозем ки ҳам равғана тамша бигира. тами ки ширину када як хел буак дора амро мегира. тамом ҳамроҳ мекунем гӯштора. гӯшта бо ҳамроҳи пиёза сиб сирхак мекунем. ба ҳамаша навор кардагим духтаро барои шумо ки бо ҳаста ягон касе ки мебина ош да мотиватсия мегира, ош тайёр мекунад да ифтор.
боз барои духтаракое ки арусакоан оли оша хушрӯ сарфам намераванд, ина оша тарзи тайёркуниша барои шумо нишон додам. бо ҳамин тарз тайёр кунед, аҷоибот ба маза мешавад. моҳи шарифи рамазон ҳаматонда муборак бошад, ба кулли мусалмонони рӯи дунё муборак бошад. аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо бошад, дар куҷое набошем, худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азизи ман, медонам ки бисёриҳо дар ғарибия, дар мусофирия, дар давлатҳои бегона. аллоҳ нигаҳбонтон бошад ки худованд сабртон бита. дар мамлакати дигарҳо зиндагӣ мекунед, дар ғарибиҳо қинай. худованд ҳамеша нигаҳбонтон боша. ҳаматона дӯстони азиз. رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله في أولك رحمة وفي وسطك مغفرة وفي آخرك عتق من النار رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان. ана духтаро дар ҳамаи вақте ки зербак мекунем об меандозем, дар ҳамаи обуш да ҳар бринҷ ҳар хеле да обуш. мисол бринҷе ҳаст ки оба бисёр ба худаш мегира, бринҷе ҳаст ки оба кам мекаша. бринҷи тарк немеша, мисол 10-15 дақиқа бо камтар оба мекаша. ҳамин ҷаҳози мо 1 кило бринҷ да 1 литр об расшод гирифтем. ҳам хел хушрӯ мебояд ки ҳам хеле бисёр кунен, дар амини хонара мекунен, 10 дақиқа бринҷа тарк кунена. баъди тарк кардан ҳам хел ҳамроҳ ки кардем хушрӯ ба мепаза духтаро. баъд бринҷо ҳам чанд намуд мешава. ҳама бринҷи наст, бринҷи ҳами лазери, бринҷи маҳаллӣ бо таъмаш дигарай. бо баъзе бринҷое ҳаст ки уқа маза надоранд, ошиш ранги хас бори мебоян, хали оба худаш дам мекашава, хали мазаи бринҷ як хелакай духтаро да. чанд намуд хай номша намегирам бринҷо ҳастам, хали бринҷо мада умуман маҳқул неста. ку ки ба чи хали бринҷ тайёр мекунад да комментария нависен духтаро. бринҷи нағза бо ягон одаме ки мисол намедона бо мефаҳма аз шумо савоб мегирен. мо ба бринҷи маҳаллӣ бисёр вақт ош мекунем, лазер қатъ мекунем ба бринҷои маҳаллӣ, бринҷи хуҷанда кенҷа ҳастай ай ҳамо қатъ тайёр мекунем. беҳад ба маза мешава ошаш. инам духтаро оша дам партофтему, ҳавора бинен, ҳаво абрнок, ҳавои маҳкаме буд. ҳамон рӯза дар телефон дидем ки борон меборад, лекин худованда бинен бузургиш чӣ хелай борон наборида. ҳамин хел мо оша хушрӯ пухтема тақсим кардем. як ифтори бениҳоят хуб буд духтаро. худованд шумодам насиб гардона, сарҷамона ҳама каса бошен ҳама вақт. ина духтаро кӯҳора бинен, аллакай баҳоре, анака сабза бо сар мешава. ҳама ҷура пеш барои шумо навор кардам. худованд нигаҳбонтон бошад то наворҳои оянда. дар паноҳи аллоҳ бошен дӯстони азиз. سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت لي
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب زاد أما الليبات يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق مهلة إيمان لا تنقضي أنت اللي روحي دواء رمضان